дар шаҳри душанбе имрӯз буда ҳаво хело мӯътадил аст. барфу борон ҳам нест. вале он ҷое ки ман мехоҳам шуморо барам, ҳама ҷо барфпӯш аст. ҳолон ки масофаи он ҷо то душанбе ҳамагӣ 60 километр роҳ аст. дар ин 60 километр фарқиятро бубинед. ин ҷо қариб ки аз зимистон ному нишон нест, вале он ҷо ҳамеша зимистон аст. касоне он ҷо буданд мегӯянд ки қуллаҳои барфпӯшаш чун кӯҳсорони Швейтсария аст. вале гап байни худамон монад, ман мегӯям ки аз Швейтсария ҳам беҳтар. ҳар нафаре ки он ҷо бори аввал сафар мекунад, набояд пӯшидани либосҳои гарм ва пойафзоли зимистонаро фаромӯш кунад. беҳтараш биёед якҷоя ба он ҷо сафар мекунем. пурпечитоби шоҳрои душанбе чанок бемушкилӣ паси сар шуд. ҳамакнун ворид мешавем ба меҳмонхонаи кушоду барҳавои маҷмааи рӯзгаронии Сафед Дара, ки имрӯз барои қабули меҳмонони дохилию хориҷӣ пешбинӣ гаштааст. то кадом андоза шароитҳояш барои иқомату фароғати сайёҳон ҷавозгӯ аст, ҳамроҳ воқиф хоҳем шуд. салому алейкум. шомадед акаҷон, мо аз дидори шумо хеле шодем. саломат бошед. номи ман рӯзноманигор Қурбонали Қурбонов, наварбардорон Усмон, Зуҳурҷон, Дилшод, Орифҷон. хеле хуб ака. ман коргари ҳуҷраи ба қайдкунӣ Комилов Беҳрӯз. аммо дар роҳ хеле хаста шудем, мехоҳем каме аввал истироҳат кунем. мо акаҷон 6 намуд ҳуҷра дорем ака. як хонага барои 2 нафар, 2 хонага барои 2 нафар ва 3 хонага барои 4 нафар ва хонаи алоҳида 3 хонага барои 5 нафар, 5 хонага барои 7 ва 8 нафар. ман метавонам шумо акаҷон ба 2 ҳуҷраи алоҳида ҷо кунам ака. метавонем шинос шавем? хоб. маромад. марҳамат ака. ба шароитҳои мо шинос шавем. хеле хуб. инҷа барои 2 нафар. инҷа барои 2 нафар.
бинои хобгоҳи ҳанӯз солҳои пеш аз истиқлолият бунёд гардида ба куллӣ навсозӣ ва дигаргун карда шуда ба меҳмонхонаҳои сатҳи баланди муосир ба дорои шароитҳои замонавӣ табдил дода шудааст. Меҳмонхона барои қабули то 240 нафар пешбинӣ гашта, ҳамчунин маркази солимгардонӣ иборат аз ҳавзи шиноварӣ, буғи хушку тар, ҷакузи, ҳуҷраи хурди варзишӣ ва толори баргузории конфронсҳо барои 120 нафар ҷойи нишаст ташкил карда шудааст. Да, там вообще супер. Да и блюдо мне нравится. Вкусно приготовят. أيضا أشعر حقيقة بأن هناك ما در اینجا یک چیز رو ملاحظه کردم بسیار خوب ساختن همین جای دمگیری رو همین استراحتگاه چون که مهمانخانه خوب دارد و نرخ‌های بسیار خیلی نرخ‌های ارزان نسبت به دیگر کشورها بسیار خیلی نرخ‌های معقوله که انسان میتواند که بیاد به حضور وقت خود را خوش گذرانه. طبعی که میبینید این ویای الکترونی را مسئول شدیم بسیار من تصور نداشتم که در تاجیکستان خیلی چی وجود دارد خیلی جا. маҷмӯъи кӯҳии лижаронии Сафед Дара бо ибтикори як тан аз соҳибкори маҳаллӣ ба пуррагии навсозию таъмир гардида ба як мавзеи воқеан дилфиребии истироҳатию фароғатӣ ва машқу тамрингоҳи намудҳои гуногуни варзиши зимистона табдил дода шудааст. дар мавзеи Сафед Дара нуқтаи нигоҳдории барфгардҳо, тарабхона, ҳавзи нигоҳдории моҳӣ, биноҳои алоҳидаи дорои толори машқу тамрин, сақобозӣ, ҳамомхонаи финни урусӣ, марказҳои савдо ва иҷораи лавозимоти варзишию барфбозӣ, майдонҳои лижаронӣ, барфгардӣ, бозии пейнтбол, майдончаи варзишӣ, зиплайн, багӣ, майдони аспсаворӣ, роҳҳои танобӣ, 2 таваққуфгоҳ барои 400 адад нақлиёт ва мактаби махсуси кӯдакону наврасон оид ба намудҳои варзиши зимистона ташкил гардида имрӯз барои ҳазорҳо нафар сайёҳони дохиливу хориҷӣ хизмат мерасонад. Привет, Душанбе! Салам алейкум, Таджикистан! Душанбинцы, сидите дома, не знаете, куда пойти? Приезжайте в Сафед Дару, в эту горную сказку, которую подарила это классный горнолыжный комплекс. Здесь куча снега, куча аттракционов. Приезжайте, свежий воздух, мороз. Семейно мы всегда тут. Привет, Сафед Дара! Как раз к нашему счастью выпал снег, то, что это нас очень радует. Цены соответствуют, конечно, услугам, которые здесь предоставлены. Это горные лыжи, фигурное катание, сноуборд, канатные дороги. Тоҷикистон ҳам бисёр махсус аст, зебои махсус дорад. Табиат махсус бисёр хуб аст. Дигар хел аст, ҳаминҷо кӯҳҳои кӯҳистон, ҷои кӯҳистон аст. Барф бисёр аст дар вақти зимистон бисёр зебо. Ягон бор надидам, инҷо бори аввалин буд ки барф дидам. Бораи ман ҷои махсус аст бораи зиндагӣ ман. тамоми намуди хизматрасониҳо дар маҷмӯъаи лижаронии Сафед Дара бо истифодаи корти махсус сурат гирифта. бо пурра намудани суратҳисоби худ сайёҳон имкон пайдо мекунанд ки сар карда аз интихоби сару либос ва дастгоҳ лавозимоти лижаронӣ то дигар намуди бозиҳои варзишию шавқоварро истифода баранд. Hi, good afternoon. Салом, номи ман Ҷоша, ман аз Филиппин. Ман бо ҳамроҳи дӯстони хориҷиам. Ин кас Ҳания аз Яман ва ин кас Айви аз Филиппин. Инҷо ба ман хеле маъқул аст. Ба ман 3 сол аст ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунам ва хусусан меҳмоннавозии тоҷиконро хеле дӯст доштам. По-моему, не хуже, чем в других зарубежных странах. Даже можно сравнить с Швейцарией, да. Или с Мурманской областью. Там тоже есть горнолыжный комплекс, мы там отдыхали. Здесь, по-моему, даже лучше, чем в Мурманске. Экипировка очень удобная, как раз спортивная. По размеру тоже все соответствует. Все на высшем уровне, все очень качественно сделано. Вот, мы очень довольны, да.
ахирин ишгоҳи роҳи танобӣ дар маҷмааи лиҷаронии Сафед Дара ба ҳисоб меравад. сайёҳон ба воситаи 32 адад чунин кабинаҳои махсус барои тамошои ҳама ин зебоиҳо ба ин ҷо меоянд. من همچون یکی از صاحبای شرکتی توریستی هستم و به همین کار مشغول هستم. دعوت میکنم تمام همون شرکت هایی که به همین کار مشغول هستند مهمانای خود را به اینجا روان کنند، چون که میگن ما هم خیلی جاها در طرف های اروپا اونجا هستند که نرخ‌هایی هستند که 10 برابر در این نرخ گیران هستند. برای همین این بسیار یک نرخ‌های خوب، جای خوب، بعد منطقی خوب، بسیار جای زیبا. برای همین من از خودم سر کرده و دیگران صاحبای شرکت رو دعوت میکنم تا اینکه با همکاری کنم با کشور تاجیکستان با خصوص همین توریست روان کردن سیاح‌ها. خیلی و رخیصه و تقدم بمستوى راق جدا. سفید دره رو در جهان بیشتر محض این نمودی ورزش معرفی نموده. امروز صدها نفر سیاحان داخلی و خارجی محض به اینجا تشریف می‌آورند. این نمودی ورزش از کس چوست و چالاکی را طلب نموده. از یک طرف خیلی خطرناک هم هست. موضوعی که ما قرار داریم تنها برای نوآموزان پیش بینی گشته درازی آن 80 متر را در بر میگیرد. اینجا یک باشگاه ورزشی داشت که تماما به طلبات‌های جهانی استانداردی جوابگو نبود و طول 3 سال می شود که اینجا هم باشگاه ورزشی آن تعمیر شد و هم канатка و روی هوایی و روی زمینی رو ساختن و پیشکشی مردم کردن. С удовольствием можно сравнить наши горы, наши родные горы с горами, с Альпами, с Швейцарией, не знаю, с Австрией. У нас выше, круче и лучше, и дешевле. Приезжайте к нам. ما در بلندی 2590 متر از سطح برق قرار داریم. در بعضی از موضع‌های مجمع لیجرانی سفید دره بلندی برق امروز زیاده از 1 متر رو در بر گرفته. حرکت سیاحان رو در چنین موضع‌های خطرناک روبلدان اجازه نمیدهند. Ягуда. Мы приехали из Китая, но друзья Таджикистана сказали мне, что здесь современный, где можно на лыжах. Здесь оставил у меня хорошее впечатление. Вообще круто. Таджикистан мамлакат зебо аст. Ман Таджикистан دوست داشتم. دوست دارم. در مجمع لیجرانی سفید دره دقت سیاحان داخلی و خارجی را بیشتر راه تنابی که سال 2016 ساخته به استفاده بوده شده جلب می‌کند. مسافه این راهی تنابی 4 کیلومتر را در بر گرفته از داخل چنین کابینه‌های کوشاد و برهوا که برای 8 نفر پیش بینی گشته است میتوان همه این زیبایی‌های طبیعتی نوتکرار اینجا را تماشا نمود. کننده اساسا خود همین دیار هستم، لکن امروز آمدم بعد جا را نشناختم. تماما دیگرگون شده است، آباد شده است. خیلی تماشا کردیم، خیلی از اینجا با روحی تازه گرفته اکنون به خانه میریم. من خودم را با خیلی جوان حس کردم. راستی گفت سالهای پیش من مخلص همون بعد بودم، همین جا بودم، می آمدیم بازی میکردیم میرفتیم، لکن حاضرش بینه در دوام 2-3 سال یک جای شناخته نشده حساب میرود. سفید دره یگانه مشغوی ورزشی زمستانه کشور به حساب رفته. هر سال به آن قریب 3000 سیاحان و ورزشکاران داخلی و خارجی تشریف می‌آورند.
иқлими мусоиду мавқеи ҷуғрофии маҷмааи мазкур имкон медиҳад ки варзиши лижаронӣ ҳамасола то охири моҳи май идома ёбад. эълон гардидани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои сайёҳони хориҷӣ хело мақбул афтодааст, зеро ки минбаъд воридоти таҷҳизоту масъулияи сохтмонии иншооти сайёҳиро аз пардохтҳои андозию гумрукӣ ва инчунин ширкатҳои сайёҳиро дар 5 соли аввали фаъолияташон аз пардохти андоз аз фоида озод намуданд. ҳамин сол ҳам соли туризм аст дар Тоҷикистон. барои ин даъват мекунам ки ҳама туристҳо биёед амҷо. ҷои озодӣ, оромиш аст ва ҷои зур аст. албатта ки ҳаловат мебаред. биёед Тоҷикистон. У нас тоже такое, ну, я чувствую себя как дома. Да. Очень красиво. ях кардаме берун хело сард аст, аммо дохили тарабхонаи Сафед Дара хело гарм аст. кас роҳат мекунад. аз ин маълум мешавад ки системаи гармидиҳӣ инҷо хело хуб ба роҳ монда шудааст. дар чунин фазои гарму роҳатбахш кас мехоҳад қаҳва бинӯшад. салому алайкум. саломат бошед. хоҳишмандам ки бароям қаҳва биёред. хело қаҳваи бомазза, ташаккур. инро ки тайёр кардааст? саломат бошед. миннатдорӣ моро расонед. зиёда аз 20 намуд таомҳо тайёр мекунем ҳар рӯза, барое ки аксарияти меҳмонони мо аз тарафи аврупо хориҷа ҳастанд. барои таби ҳамаҳо хӯрокаи миллӣ, хӯрокаи аврупоӣ тайёр мекунем. меҳмонони хориҷа бештар мебиёянд ош вай мекунанд, ош талаб мекунанд. хӯроки миллӣ, ош, қуртоб, шакароб мебиёянд, мефармоянд, мо мекунем, аз ҷони дил мекунем, ба онҳо писанданд. ташаккури зиёд. хӯришҳои рангоранг. Рама, саломат бошед. Рама. дар вақти набудани шумо маро хело хуб меҳмондорӣ кардам. фақат аз шумо хоҳишмандам ки ғизохӯрии маро бисёр сабт накунед. вагарна тамошобинони гиромии мо фикр мекунанд ки ин рӯзноманигор ин қадар зиёд хӯрок мехӯраду, аммо ҳеҷ нест ки фарбе шавад. бисёр ресторанҳои хуб дорад, хӯрокҳои хуб дорад, чунки мо медонем Тоҷикистон ба хӯрокҳо машҳур аст. инҷин метавонад ҳам марди калонсол вақти худро хуш гузаронад, ҳам кӯдаки ёш, ҳама инсонҳо метавонанд дар инҷа вақти худро хуш гузаронад. Обслуживание в ресторане очень замечательное. Очень вкусно пообедали, очень хорошо с детьми время провели. Все очень счастливы и довольны. маҳз бо талошу дастгириҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳиссагузории соҳибкори маҳаллӣ дар як муддати кӯтоҳ мавзеи кӯҳию лижаронии Сафед Дара, ки солҳои пешин як ҷои нообод буд, ба як маҷмааи нотакрори истироҳатию сайёҳӣ ва варзишии муосир табдил ёфта, муҳимтар аз ҳама барои ҷои кори доимӣ ва манбаи даромади асосӣ зиёда аз 300 нафар сокинони деҳоти гирду атроф ба ҳисоб меравад. ҳама дар ҳамин Сафед Дара кор мекунанд. ин манфиати он дар он аст ки ҳамо дар рӯзҳои истироҳатгоҳ омада дар ин ҷо ба намудҳои гуногуни варзишӣ машғул мешавем. хусусан ман тӯли 3 сол мешавад ки дар ин Сафед Дара кор мекунам. дар давоми 2-3 сол боз бо хеле зебо шуда истодад. ин албатта ин бо шарофати ки аст? бо шарофати пай қадами неки президенти мо Эмомалӣ Раҳмон. бинед ки мана омада будам
دیدن همجا با خیلی خیلی زیبا شد. زیباگیش این طرف خیلی آدم های همین دیارها در اینجا صاحب کار شدند. هر یکشون را کار میکنن، زندگیشون رو پیش برده. اگر آیندها با زیبا شود، با از نو ساختمان ها دوام دهند، با من باوری پورا گفته میتونم که باز چند نفر دیگر صاحب کار و صاحب یک درنامه. Assalomu alaykum. Marhamat. Bana suv qo'shib ko'chaki do'st. Qo'ydovi bexatarish chil است. Qo'ydov bexatari beadol janobay. Хиди инами демени ки озман сахт кастам. Разрна усилимега 4 тонна. То есть 4 тонн спокойно медорад. Барои бачо ёшанд, духтарако ёшанд. То 25 сова. Яки да тарихи курманшидага ки одамои 45-50 сол омадаган. Калимаи америкон омадагай zip line. Собе ки банди хам хурда меган. Чеки агар барусиди меган. Трос под углом меган. Система двойная страховка дорад. Яком страховкаш банди сирхай, не бандай. Разумное усилие 3 тонна. Собки 3 тонна бахозит медорад. Дуюмиш кавутай, и 6 тонна. Сали ки ду банди 6 тонна медорад. Хидри мебошад 4 тонна. Тавразик, як бошин мебо. И шиштан асан барои ами ки шумо система камтар боварӣ кинед ки система шумо как пулис медорад. Вақти рафтан рака да поён тормоздан ушка мекард кулулай. Вақти уда мезани ака камтар пеш ҳис мекунӣ, барои ки торможа намекунад. Вақти мезани хид пеш мерай, барои ки вақта бинзик чашм даи банд назани калати камтар хафо мекунӣ. яке аз намудҳои нави бозии шавқовар дар мавзеи Сафед Дара ин зиплайн ба ҳисоб меравад ки на ҳар нафар ҷуръат мекунад тавассути аргантин аз баландии 105 метр ба поин фарояд. Метавонед очкидро пӯшед, барои ки шамол камтар тез мешавад, чашмонатро мезанад. Қабул карор кардам. Ба зону рафтем пеш. сурати ҳаракати ин аргантин аз 75 то 90 км/соатро дар бар гирифта хело бояд эҳтиёткориро аз даст надод. аслан ин намуди бозиҳоро дар фасли тобистон бештар сайёҳон истифода мебаранд, зеро ки дар фасли сармо бо чунин суръат хело хунук мехӯрӣ. умуман барои ба ин сатҳ расонидани Сафед Дара ва ба мавзеи суръатию фароғатӣ ва варзишӣ табдил додани он ҷалби бештари доираи сайёҳону меҳмонони хориҷӣ ва муҳимтар аз ҳама фароҳам овардани шароити созгори мусоидат ба солимии ҷомеа тавассути ҷалби аҳолӣ ба варзиш бо ташаббуси соҳибкори ватанӣ роҳи автомобилгарди Такоб Сафед Дара ва беш аз 17 километр роҳи дигари мошингарди ин мавзеъ ки солҳои пеш дар ҳолати бисёр ногувор ва садамавӣ қарор дошт дар муддати кӯтоҳ барқарор ва навсозӣ гашта. имрӯз рафтуомади хоҳишмандон бо шумули сокинони мамлакат ва меҳмонону сайёҳони хориҷӣ аз шоҳрои Душанбе Варзоб то ба маҷмааи варзишию сайёҳӣ мушкилоте вуҷуд надошта шумораи зарурии нақлиёти мусофиркашонӣ дар ин хатсайр сафарбар гардиданд.
таърихи мавҷудияти варзиши тоҷикистон мусобиқаҳои гуногуни варзишии болои яхин маҳз дар маҷмааи лижаронии Сафед Дара ташкил гузаронда шуда, хусусан шабонгоҳон ҳаводорони ин намуди варзиш миёни ҳамсабқат мекунанд. дар рафти баргузории намуди мусобиқа дарбозавон нақши калидиро бозида. имрӯз ман лозим донистам ки ин масъулияти гаронвазнро бар дӯши худ гирам. мебинем ки аз ӯҳдаи ин кор ман ба хубӣ баромада метавонам ё на. гол! хоҳишмандам ки маро ба пеши дарвоза баред. бовар кунед хело вазифаи душвор. аз як тараф надоштани таҷриба, аз ҷониби дигар ба бар кардани чунин либосҳо хело одамро нороҳат мекунад. одамое ки нав якум бор мепӯшанд пойафзоли яхмалақро барои ҳаворо хеле мушкил аст. хин то барои ёд гирифтан чандборо меғалтанд. мо барои муҳофизати саломатии меҳмонон либосҳои махсус метиҳем, барои дар ҳангоми афтидан лат нахӯранд. барои одамои навомӯз ва кӯдакон таҷҳизотҳои махсус дорем ки тезтар боомӯзанд. оянда тибқи нақша илова ба иншооти мавҷуда роҳбарияти маҷмааи лижаронии Сафед Дара тасмим гирифтааст ки дар ин мавзеъ аттраксион барои бозиҳои арғамчинӣ, кортежҳои дуошунаи истиқоматӣ, аспхона ва боғи ҳайвонот бо паррандаву ҳайвонҳои нодири хонагию ваҳшӣ сохта ба истифода диҳад.